Бале, як гап охир мезанам. Лаънати Аллоҳ ба ӯ шахсе, лаънати Аллоҳ ба ӯ шахс, шумо амин бигӯед. Лаънати Аллоҳ ба ӯ шахсе ки дарсҳо ва марокизи Қуръонро баста мекунад бо шайтонии худ, бо дасисаҳои худ, бо барномаҳои иблисӣ ва шайтонии худ дарси Қуръонро банд мекунад. Ӯ мардум, ира бидонед, шояд марказу дарси Қуръон баста шавад, вале ира ёд дошта бошӣ, ки дар таърихи зиндагит этур лакара дар амалномаат задаӣ, ки нахоҳад шушта шава. Боз дар пеши Аллоҳ ба ҳазорон дафъа тавба бикунӣ, вале қабул нашавад. Ба инами қадар риш меоӣ, дарси Қуръона ба маҳзи гапҳои оддӣ банд месозӣ, пеши Аллоҳ рафта нестӣ. Аллоҳ аз